Ассалому алейкум бардаро подписчикои YouTube канали Топ Мошино ва Топ Мошино 01 ҳама каса созани хубе зинда ва сарбаланд бошем. Ма ҳазор раҳматон мегӯям барои дастгирии беҳтарин то бардаро иро шинбозори шаҳри Душанбеда мошинои нархҳои дастрас ба навор гирифтагием пешкаш шумо мекунем. Бардаро ҳаматон агар хушхабар дорум кадоме мошинои фурӯшии нархи дастрас дора рақамои мо ба ҳама маълумаем 556 320 бардаро биёрен суроғара мегем суроға шаҳри Душанбе тарафи ана беморхонаи бинои чашм яъне глазной пеши заправкаи Газпром Мойка биёрем мошино Мойка кадаги тайёр ба навор мегирем пешкаш шумо мекунем ки зиёда YouTube ана медонем ки аудитория гуфти гапҳо ба қуввата Топ Мошино 01 Instagram TikTok баса дар муддати 1 сутка мошино гарантияш қати савдо мешава бардаро биёрем мошинотона реклама мекунем мепартоем рақамои WhatsApp 556 320 кадоме да бардаро чӣ мошини маъқула бизатина дар комментария бинависе насиб боша бозори оянда ё ки дар пеши точка ба навор мегирем пешкаш шумо мекунем фақат шумо чӣ кор мекунед якдона лайкҳоро мезанед додарактона поддержка мекунед дастгирӣ мекунед. ҳазор раҳмат ва диққататон зинда сарбаланд бошем. рафтем. Марҳамат мардуми YouTube харидоро бошен алоқа да броин гарени нархи дастрас варианти буҷетни бардаро гарени арзон 23000 сомон боз муомила мешава ва харидоро бошен шамолвори алоқа да броин уҷат солна утил дора ка уҷат солнаш буд мешида яъне ами доштем қадошта бардаро ана мотори гарени мотори зур дора видеоро нагзанда бу диққат тамошо кунем бардаро мароз як гирди чарх мезанем хай нархшда арзандаи бардаро ҳолати тараф мошини хеле дублака нест оғяка чашкошон кафидаги надора ака мега чашкошон кафидаги надора салоншне ки тигр салон бори кадагиай марамат ҳолати салон бо ду дари пеш электропакетай коробка механик ду дари пеш бо тимболи электропакет да биё капо чакшоака харидоро бошем бардаро алоқа дабрем 23000 сомон муомила мешад рақамош охир да мемонумтон номерои бад набудай номерош гуфти гапо падарка биё ака мега срочни арзон воҳ бо тимболи мотори як гашти қаврға дошта ош шава кадоме мегираш марамат ҳолати фартуки пеш марамат ҳолати чашко хулас нарх боша 23000 сомон боз муомила мешад солш 1993 рақамо табугака 981 00 2140 марама рақамо зер наводай занг зани алоқа даброи мардаро мардуми канали Топ Мошино ва Топ Мошино 01 мардуми Telegram мардуми WhatsApp ҳама каса созен хубен рости бардаро тӯли ямо мешава ки видео напартофтем видеора бардаро бо диққат бизанед лайкҳоро зер кунед бардаро ана кадоми подписатсия кардаги нестед зангулачаи канал дафсе монед мақсад подписатсия кунед зангулачаи канал бардаро дафсе монед ки ҳар як наворе ки ман мепартом мақсад шумо в курси шем бардаро насиб боша ҳамин ҳафта рӯзои шанбе якшанбе бозор рафтем камтар саросима сиёмка кардем бардаро не ки мошинои нархҳои дастрас арзон ва арзанда бардарое ки мисол мошинхаранд мақсад мошинфурӯшанд мошиное ки нархҳои дастрас доранд рақамҳои ҳамон ватсап мо ҳамон корое ки мақсад чӣ хеле пештара буд ҳамон хеле 556 320 рӯи наворда меброяд харидоро бошен мақсад мошинои хариду фурӯш чизе ки дорем биёрен мақсад рекламаш мекунем бардаро нархи реклама нархи дастрасе бардаро насиб боша бардаро на 204 омадагиай 204 нархи дастрасай гарени арзон рестайлинг мошин корея нозада тозаи бардаро вихлоп кадагиай катализаторо ҳар чораш ҷошдай бардаро хулас харидоро бошен алоқа да броин хулас морда инҷи пакет кадагиай бардаро мошин худаш 2008 мошин сборкаи европаи бардаро марамат ҳолати қафош як ҳолати бампери қафо дачи партронико ҳамаш кор мекуна бардаро стойко ҳама ҷошдай бардаро марамат ҳолати тараф хулас бардаро масадқа фақат шумо лайкҳоро бизанед тамом дарои қафо электропакет мебелош зинда салон кожни салон бардаро марамат ҳолати потолок бесключевой доступ 4 дар электро боковой қадмаша скаменко лифт ду тарафон мутли круиз контрол автопилот хулас мониторош меброя бардаро джойстик обогрев сидени бардаро дуғзони климат контрол боши дора бардаро калид хайрибка меша коробкаш боша автомат харидоро бошем бардаро смела алоқа даброин нархи дастрасай ҳолати моторша мебинем бардаро авио мотор 36 силиндра катализаторо ҳар чор ҷойда мотор зур кор кардеса бардаро вихлопам дура бардаро мақсад ба пул тамекшен гиро мекунед стойкои пломбо ҳама стойко ҷозда стойкои ланҷроно ҳама цек мошин ба дилприяй бардаро харидоро бошен алоқа даброин рақамҳои ака 553 55 05 65 занг занед дар тамос биред лайкҳоро дастгирро бизатина фаромӯш накунед бардаро боз як мерседес чай навбатӣ мотори D сечка қати мерседес компрессор бардаро
207 кузов бардорум, мотори компрессори нест, мотори дисечкаги қатияй. Хулас бардорум, ҳам нархи дастрас аст, хайдору бошен, алоқа дорем. Мошин гарени тоза, датчикои партроника пеш, қафо, комплектация элеганс, коробкаш автомат D+, уҷа танировка, утил ҳама чӣ дорам, маромат ҳолати баълнош. Я гирдиш чарх мезанем бардорум, маромат ҳолати тараф. Маромат ҳолати қафош, як ҳолати салоншам багаж мебинем бардорум. Маромат отсекои қафош, нозадаи бардорум. Стойка, кузов, ака масъалаи мотор, коробка, хадавои ҳамаш ба дилпирӣ, гарантияш қати мега биёен ба дилпир қабул кунам. Маромат дарои қафои мебели салон, электропакет, салон шаден, чиқолакои хушру, потолок тоза, безключовой доступ, 4 дар электро, ана скамейку ҳарди тараф лифтай, автопилотай бардорум. Чиқолакои рули хушру, ду тарафа мултирул, коробкаш боша автомат бардору, климат контролдор, монитори Android, монитори Android JBL дора багреф сидени. Мошин хубиш дачай бардору ки бензини холия, бия ака капочак шо. Марам за гулати моторшон не, мотори D-сечка дора, харидои D-сечка доршон, зурам бардору. Марамат ҳолати фартуки пеш назада, стойкои ланжрону ҷошда, аби мотор D-сечка. Нарш боша бардоро 62000 сомон, боз муомила мешава. Рақамои 130 70 90 занг занед, дар тамзони лайкова дастгоҳи обязательно фаромӯш накунед. Марамат мардуми YouTube, кадом муспед кад ош шавак. Toyota Camry D SK соли 2011 фул шай. Мошин винкод нозадаи бардоро соли 2011 мотор севним бардор, номеро падарка. Фақат бампери пеш краска мешава, тамом бардоро гарени фул шай 99000 сомон, боз муомила мешава. Видеоро нагзанда бардоро бо диққат тамошо кунед. Маромат ҳолати тараф, маромат ҳолати қафош, ду гуруштела, номерои 9000 падарка, як ҳолати салонша мебинем. Дарои қафо электропакет, салонша бинем, чихи зиндаи хушрӯи бардоро, салон кожни салон бардоро, чихолои накидка, потолок тоза, кожош дардаги кандаги нест, без ключевой доступ, 4 дарш электро, блокировка дар, ду тарафа мултирул, люкам дора бардоро. Коробкаш автомат, обогрев сидени, старт-стоп, круиз контрол, монитор колон, задний вид камера, дидесен чихи мошин гарени тозай. Хулас каменко бад ҳарди тараф лифтай. Объем мотор 7.6 цилиндра бардоро. 99000 сомон, боз муомила мешава. Рақамои ака азери навурдай, кадом муспед кад ошак шава. Маромат бардоро бачаҳо аз сираҷи караван хоҳиш кардан намарҳамат. Дискачои соткаи заводскои бардоро, маромат ягидна капотики шодаи бардоро, маромат ҳолати тараф тана шиша краска талаб нест. 7-8 моҳи дига ҳуҷҷат доштаи бардоро, маромат ҳолати қафош. Бия ака бахшия тараф мести ака. Хай краска талаб нест, се болта так пагош кафидаги пушидаги надора. Ё ик даша. Хулас, дарои қафо ручной, маромат ҳолати салон, потолокш бад нест. Мошин тана шиша, краска талаб нест, бардоро ду дар пеш электро, регировка боковой, коробкаш боша механик, кондиционердор, бия капочаои кака. Маромат ҳолати фартук, маромат чашко, маромат ҳолати фартуки пеш нозада, чашко кафидаги варид нест, стойкои ланжрон. Хулас нарх боша бардоро 57000 сомон, боз муомила мешава. Рақамо тавгака 977 76 46 маромат, рақамо зери нодаи занг алоқа дабрем. Маромат бардоро хундаи саната, нархи дастрас бардоро, мошин гарени тоза, мошини хуҷандай. Хулас фул шай комплектация лимитед бардоро, дискачои лимитеди бардоро, нархи дастрасай, танировкаш қариб солона, ҳуҷҷати солона, ҳама чиш кардаги тайёр бардоро, мошин тайёрай. Мошин сафедака, тана шиша, краска талаб нест бардоро, фул шай. Хулас видеоро нагзанда бо диққат тамошо мекунем бардоро, маромат ҳолати тараф мебинем. Маромат ҳолати қафоша дем, баъд ана бардоро мошин овоздорай гуруштелаи овоздор ғур мекна гуфти гапо, овоздорш зури баъд спортивняй, як ҳолати багажане, задний вид камера дора. Хулас отсекои қафо нозада, маромат ҳолати тараф бардоро, мошин гарени тоза, ак хушрӯай, дек пегош ҳамаш нозада бардоро. Хулас мошин ака уман хай бардоро кор надора, баъд дили пур биён қатъи устотон харидорӣ кунед. 4 диска балони аглаи хела панорамадорай бардоро. Дарои қафо обогрев сидени ҳам дора бардоро, электропакети қафо, маромат ҳолати салон диден чихи хушрӯ, салон зинда, панорама, кожни салон бардоро, отпечатка, яъне безключовой доступ бардоро, 4 дар электро, блокировка дар, регировка боковиё қатчавак, ду тарафа мултирул, коробкаш боша автомат, обогрев сидени ҳам дора, охлаждени сидени ҳам, климат контрол, монитор колонай бардоро, задний вид камера, старт-стоп.
хулас бардаро ана бо се режими спорт ана комфорт эко хулас бардаро скамеко ҳар ди тараф лифта капот шови кака бе капот чаваду рака хулас хай дар маҳкам ҳуйкни да ба кавоёш қадмеша ҷамеша хушрой варианти зур корейски тозаи мошин абё мотор ди донс бардаро ҳолати фартуки пешаде нозада стойкои ланҷуруно ҳама ҷошта мошини бадилпурия бадили пур биёин хеле мақсад хто медонем бардаро ки ҳар мошинам мо таърифам намекунем ҳар мошинам сухани калон намезанем баро ки мошиниш тайёра нархи ҳам дастрас 98 000 сомон боз муомила мешавад биёин ай пеш конкретна савдо кунем бардаро рақамош 30 70 80 90 марама рақамо зер 90 занг алоқа дабрен лайкҳо дастгиро абиззатина фаромӯш накунед.